Тамоми хотираҳои туро ғазал кардам. Туи ба дафтари дил беҳтарин ғазал дардам. Туе ки ними нигоҳат маро намегирад. Манам ки дар раҳи ишқи ту як абас гардам. Чӣ ҳоҷат аст дигар сарвати ду дунёро, ки ман барои сару пои ту дил овардам. Ту як табассуми хуршед дар шабистонам ва ман ба чашми баҳории ту фақат сардам. Зиёд бурда ту паймони ишқи зеборо, худо кунад ки шави зори ман ту номардам. Тамоми шеъри дилам маънии туро дорад. Туи ба дафтари дил беҳтарин ғазал дардам. Навбаҳор омадаву модари ман кай ояд? Модарам кай ояд? Хотири ман осояд, ҳамчун меҳри саҳарӣ бо нигаҳи гарм гаҳе. Кош, эй кош, ки дарвозаи ман бикшояд. Модарам буд муаллифи саодатҳоям. Модарам буд умеде ба раҳи фардоям. Баъди модар ҳамаро дидаму ҳар ҷо будам. Баъди модар ҳама ҷо бо ҳама кас танҳоям. Ғами бемодарӣ бишкаст маро, эй модар. Ғами бемодарӣ бишкаст маро, эй модар. Ба суроғам нарасад ғайри худо, эй модар. Як шабе ҳур ба хилватгаҳи тору сардам. Аз худо пурс иҷозат ва биё, эй модар. Ёди ту, ёди ту, меҳри ту кӯлоб барад ҳаргоҳам ва қадамгоҳи ту гаштааст зиёратгоҳам. Баъди ту модари деҳотиям. Эй мушти парам, ҳосили умр нарӯид ба ғайри оҳам. Дигар биёву фосилаҳоро ба ҳам бизан. Қаҳри замину ашки саморо ба ҳам бизан. Лабханд бахш лаҳзаи дидор бар манат, эй бовари умед, ҷафоро ба ҳам бизан. Як зиндагию ҳарду ҷаҳонам туи дигар. Дар ёди кас мабош, хаторо ба ҳам бизан. Қисматнавис қиссаи зебо навиштааст. Ҳар кас ки хост дурии моро ба ҳам бизан. Бигзор то ки ханда шавад шеърҳои ман. Дигар биёву фосилаҳоро ба ҳам бизан. Рӯи айвони дили озурдаат ман китоби пурзи армони туам. Чор фасли зиндагоният дареғ ёди зарди тирамоҳони туам. Шеър мегӯӣ барои номи ман, шеърҳоят маънии номи мананд. Байт байт истораи сӯзандаву шодии рӯзу ғами шоми мананд. Хандаҳоямро бубину зинда бош, гирияҳоямро бубину шеър гӯ. Бо дигарҳо боғ меоӣ агар, ғунчаи ёдам бичину шеър гӯ. Гуфта будӣ беҳтарин шоир худо, беҳтарин шеъри худо ман будам. Ханда шеърамро ту мехонӣ мудом, ханда шеърамро ба ту бахшидам. Шаб дар китобхонаи қалби фусурдам. Садҳо китоби хотираро зеру рӯ кунам. Аз ҳар саҳифае ки пур аз чанги зиндагист, садбора ному ёди туро ҷустуҷӯ кунам. Андар китобхонаи қалби фусурдам ғайр аз китоби фанди нигоҳат намондааст. Дарду ғами ниҳони маро ҳеҷ кас надид, як кас китоби фанди нигоҳат нахондааст. Дар доми банду тору сукути дақиқаҳо имрӯз пои шеъри дилам банд гаштааст. Барфе агар ба орази ман об мешавад, монанди ман ба ҳарфи нигаҳ фанд гаштааст. Ин шом шоми сарди зимистони ғуссазо, сӯи китобхонаи дил дарс меравам. Бо саҳфаҳои зарди китоби гузаштаам Ҷӯёи ғунчаи тари умед мешавам.